Э ба худои, иқа ҳаво ҳамин рӯз гарма. Ҳамин я мегӯм, бихезам, ҳамун чойхонаи маҳалла равам, ки охир номум да туғри намегирад. Номи ман Ориф Тамбалай. Худоро шукр, се та ҳамин қучқор писар дорам. Ба худо, Ориф Тамбал. Ина ҳамин мешинам инҷа, хеле паша бишина, ки агар киш гӯ, ман номардам. Ина э ҳамин сарам хорида иста, ба худо, э сар хорида иста. Э ба худо, хай, биё, як ҳамин як камтар ай тамбалӣ бигзарем, сара хӯрем. Э худованде, э ҳамин қабоғу роғ, ин ҳавзо баъди сари ман кадомишта мемонда боша? Алида, Валида ё ин ки Ғанида? Э худои, я нос кашам, мегӯям, биё, монда шудам. Ҳамин киса ба даста бурдани мондаем. А келин, биё, чой овардӣ? Ҳо, дада, то алов даҷу шид, ки дер овардам. И ҳамун чои 6 соат пеш гуфтаи мана? Ҳаракат кунам, ина 10 соат, 8 соат дертар биёр. Охи ҳавлиҳоя наруфтя? Э қандота бизанӣ, ман ту қати фахр мекунам. Лавои дарвозаам нару, майли. Як агар вақтат шавад, хоб кун. Гӯсфандо ай гуруснагӣ мурда. Э раҳмат, вай тақдиршон, ай тақдиршон. Ҳамин рӯза тақдир тамомай. Баъд вай шавҳарат ки бурорем, партоед, майли. Мурғо дадон надод я? Э мурамад, э ба худо, э мо мурғам надорем. Хай, бира хоб кун дига, ку чӣ кор мекунӣ? Бира хоб кун, бача, нагард рӯҳои ҳавли, ягон чи ин хазону ин чизоро нагир, бачаҷон, майли? Бира хоб кун, дегоям нашӯи бо, майли? Э мара дар тиҷар кина. Ҳамин келиндам, ба худо, ба як орзуву умед карда омадам, ранги худамо. Э ба худои, илохай, писарам қати ҳамин якта шава рава. Э ха, ҳамин боғу роға гуфтем, ки дамоно, Алиба, Валиба ё Ғаниба? Яку ман мақсадам дилмонӣ нашавада, дилмонӣ нашавада. Ха, ё пурсам, ё пурсам. Хай, Алиҷон, о Алиҷон! А, дада. Дар овозу садқаи қучқури ку, бия инҷа, инҷа биё, бача. Хоб будӣ? И қандота бизан, бачаҷон, як чия пурсам. Лабай, дадаҷон. Ҳамин рафту ҳамин дарвозаи хона буромадӣ, дар тагаки ҳамин под 100 доллара боша, ҳавая хам меши, мегирӣ ё чӣ хелӣ? Дадаҷон. Ҷон. Агар як шамоли сахт шава, то ҳамун шамол бардошта ҳамун 100 долларро дар дастам надиҳа, ман тамоман аҳамият наметам, дадаҷон. И қандакота бизане, номбардори падари ту. Е ба худо, дальше хоб кун, бача, дальше хоб кун, қандота бизан, Алиҷон. Вали куҷодай? Дада. Вали куҷодай, мегум, укат? Э, намедонам, вали да куҷоай, ман куҷо медонам? Раҳмат туда, раҳмат, номбардори падар, меросхӯри дада. О вле, вле, о вле! Лабай, дада. Э, дар куҷо мегардӣ? Инам ҷоду будум, инам боғ тамошо кардаста будум. Бачаҷон, як савол дорум. Лабай. Агар ҳавая савола ҷавоб диёзӣ, тақдират ҳал мешавад, фаҳмидӣ? Тасаввур кун, ки сел омада истай. Сел омадесай? Сели девона. Унҷа сангай, хокай, чӯвай, ҳама чи ҳамин хеле омада истай. Дастама ҷумо, хеле хеле кун, анами хеле омада истай, фаҳмидӣ? Яке ту истодаӣ. Чӣ кор мекунӣ ту? Кани гап зан, бачаҷон. Местум ҷомда сел куҷое бигире бубурама ҳамуҷо мерам. Ин номбардори отаку иҷа биё, иҷа биё дар. Ба худо ин номбардори э писари Ориф Танбали да. Қандота бизан. Нағз кардики. Биё хай чой нӯши хоб кун. Майла. Э дар ту ман садқа. Вале ҷонам ба чӣ нағзай. Ғанӣ куҷодай? Ғанӣ? Ғанӣ? О, анам таги нами дарахти хоб буд. Унҷа? О, таги дарахти бедай ку? Уна хобай, ҳа? О, наму таги дарахти бедай. Э, Ғаниҷон! Ба чӣ дада? Лаббай, дада. Куя инҷа биё? Э, не, хитон биёе. Эма, э қандота бизане. Бира инҷа. Бисаҷа, биса. Э мара дар ҳамин номи ҳамин боғу роға мегузаронам. Э номбардори падар меросхӯри падар. Бира гӯшам. Бира ча. Тиче. Ман ҳозир мерам, бачи дада.